Дуруд бар шумо. Ман Додоҷони Атовулло ҳастам. Ман имрӯз шуморо ба тӯй даъват мекунам. Ба тӯи Имомалӣ Раҳмонов, дӯсти ман дар Қафсан ва раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин тӯй чанд сол пеш гузашта буд ва сабти ин тӯй хеле махфӣ нигаҳ дошта мешуд ва фақат дар байни наздикони оила ва хонаводаи Раҳмонов тақсим мешуд. Хушбахтона як нусха сабти ин тӯй ба дасти мо расид ва мо мехоҳем, ки шумо донед, ки раиси ҷумҳури шумо, президенти шумо чӣ хел тӯю маъракаҳо мегузаронад. Дар ин ҷо ягон чизи иловагӣ нест, ягон чизи зиёдатӣ нест. Баръакс, ин сабтҳо сабтҳое ҳастанд, ки яъне таҳия карда шуда. Бисёр бахшҳоро, бисёр бахшҳое аз ин тӯй ба хотири он ки, масалан, боиси хандахариши мардум мешуданд ё ки боиси як шармандагии ин намоишнома мешуданд, бо хоҳиши худи Раҳмонов бурида шуда буданд, таҳрир карда шуда буданд ва такмил дода шуда буданд. Бо вуҷуди ҳамин, вақте ман ин тӯйро тамошо кардам, ба хотирам филми «Танцор диско», «Раққос диско» ба ёдам омад. Ва вақте медидам, ки Раҳмонов чӣ тавр ҷавлон мезанад, чӣ тавр мерақсад, чӣ тавр мастона мехиромад ва дар атрофи вай мисли ғуломон хештаборонаш, думодҳояш, фарзандҳояш, вазиронаш мерақсиданд, воқеан аммо дар ҳамин тӯй ва дар ҳамин навор дидам, ки Имомалӣ Раҳмонов ҳатто хуб ҳам, хуб рақсида ҳам наметавонад. Аммо ба як чиз қоил шудам. Тасаввур кунед, қариб 4 соат бетанаффус Раҳмонов мерақсад, мерақсад, месарояд, мехиромад ва аз ҳама асосӣ, ҳатто ҳамин тӯям, як тӯи оддӣ, як маъракаи муқаррариро Раҳмонов наметавонад, ки аз ибтидо то интиҳо як хуб гузаронад. Ҳарфи зиёд намезанам, шарҳи зиёдам намедиҳам. Мехоҳам худи шумо бубинед ва ба артисти халқии Тоҷикистон, ба раққосаи беҳтарини Тоҷикистон. Ба Тансор Диско, ба раққоса Имомалӣ Раҳмон худатон баҳо диҳед. خریدار تو هستم. تشکر. خیستم آخری چکنم با دیگران، ابرو نپران، ابرو نپران، ابرو نپران جانک، ابرو نپران، ابرو نپران فرخودین، ابرو نپران. ای هی ها. Агар ин як тӯй, масалан, як нафар деҳқон, як нафар олим, як нафар бозаргон мешуд, ин дигар ихтиёри он нафар аст ки вай тӯйи худа чӣ хел мегузаронад. Аммо вақте ки ин тӯй тӯйи раҳбари давлат аст, вақте ки ин тӯй баъди қарори воқеан хандаовар, як қонун дар бораи танзими расму маросимҳо, ки дар Тоҷикистон чанд сол, 5 сол пеш қабул шуда буд, ин тӯй баъди ҳамун қонун аст. Ва дар ҳамин ҷа ҳам гӯё ки қонун барои Раҳмонов ва хонаводаи Раҳмонов дахл надорад. Гӯё ки қонун ҳам мисли қонунҳои дигар фақат барои як муаллиму як омӯзгору як одами қаторӣ ё як ронанда, як намедонам шоир, нависанда ё як муҳандис дахл дошта бошад. Ин тӯй аз ду сабаб метавонад ки дар ба намоиш гузошта шавад. Якум, ин тӯи ду чиновник аст, тӯи ду коркуни давлатӣ, коркуни масъули давлатӣ, яке Имомалӣ Раҳмонов, президенти Тоҷикистон, ва дигаре Рустам Раҳмонов, ҷонишини раиси гумруки Тоҷикистон. Ман дар ҳайрат мешавам, ки ин ду чиновник аз куҷо ин қадар пулро ёфта бошанд, ки фақат тӯяшон қариб 1.5 ё 2 миллион арзиш дорад. Ман медонам, ки моҳонаи президент Раҳмонов 18,000 доллари амрикоӣ аст, 18,000 доллар, ва моҳонаи Рустами Раҳмонов, Рустам Раҳмонов тақрибан шояд дар як сол 7-8 ҳазор доллар бошад. Бубинед, аз куҷо ин тӯй, аз куҷо ин маърака, аз куҷо ин қадар ҳамҳамаю дамдама, аз куҷо ин қадар артистон, аз куҷо ин қадар ромишгарон, раққосаҳо, хизматгорон ва ин мизҳое, ки дар болои онҳо тамоми неъматҳои дунё ҳаст. Ин че нишон медиҳад? Ин нишон медиҳад, ки Раҳмонов, барои Раҳмонов ва хонаводаи Раҳмонов қонун амал намекунад. Ана ҳамин тӯям нишонгари он аст, ки барои онҳо қонун, барои онҳо қоида, барои онҳо одоб, барои онҳо маърифат, барои онҳо эҳтироми миллат аслан як фулус арзиш надорад. Мехоҳам чанд сухан дар бораи Рустам Раҳмонов гӯям. Чӣ хеле ки мегӯянд, Рустам Раҳмонов хеле ба падараш монанд аст. Ҳасби ҳоли Рустам Раҳмонов бисёр аҷоиб аст. Як ҷавоне, ки падарашона барои хондан ҳатман аз ҳисоби буҷаи давлат аввал ба Амрико фиристонд, баъд ба Олмон, баъд ба кишварҳои дига, баъд ба Русия, вале дар ягон ҷо, дар ягон кишвар Рустам Раҳмонов натавонист, ки маълумоти олӣ гирад. Ҳатто аз яке аз донишгоҳҳои Амрико вая ронда буданд. Баъди чанд сол омад Москав, дохил шуд, гӯё дохил шуд ба Университети давлатии Москав ба номи Ломоносов. Вақте ман шунидам, ки Рустам Раҳмонов ба университети Ломоносов, университете, ки ман таҳсил кардам, университете, ки ифтихори дар замонаш ифтихори тамоми Шӯравӣ буд ва имрӯз ифтихори Русия аст, Рустам Раҳмонов, як камсавод, як камзарф, гӯё дохил шудааст. Ва хушбахтона баъди чанде аз донишгоҳи Москав писари Раҳмонов, писари президент Раҳмонов, Рустам Раҳмоновро ронданд. Сабаби ронда шуданашам, чӣ хеле ки ҳамсабақҳои Рустам Раҳмонов нақл карда буданд, ин якум ба дарсҳо нарафтан, ба дарсҳо омодагӣ надидан, дониши казоӣ надоштан ва аз ҳама асосӣ як зиндагии авбошона доштан дар Москва буд. Масалан, дар як казино, дар вип-зал, зале, ки барои меҳмонҳои хоса аст, дар казинои, ки дар меҳмонхонаи Орлёнок ҷойгир буд, ҳамарӯза Рустам Раҳмонов дар он ҷа қиморбозӣ мекард ва чӣ хеле шоҳидони ҳол мегӯянд, баъзан то 400, 500, то миллион доллар дар як шаб бой медод. Ва охири охирон Раҳмонов маҷбур шуд, ки ба хотири он ки шарманда нашавад, ба хотири он ки досьеи писараш ба матбуот, ба саҳифаҳои матбуот наафтад, Рустама овард ба Тоҷикистон. Ва ман дар ҳайрат шудам, ки Рустаме, ки аслан саводу дониш надошт, якбора соҳиби дипломи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мешавад, гӯяд донишгоҳ тамом карда бошад. Аммо ман бовар дорам, 100% итминон дорам ва медонам, ки Рустам дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ягон рӯз ҳам таҳсил накардааст. Ва дипломи Рустам ин як чи аст? Дипломи қалбакӣ аст, дипломи қалбакие, ки ба писари Раҳмонов тӯҳфа карданд. Фақат дар Тоҷикистон мумкин аст, фақат дар Тоҷикистон президент ва оилаи президент ба ҳама чиз ҳуқуқ доранд, фақат дар Тоҷикистон барои онҳо қонун амал намекунад. Аммо дар кишварҳои дигар ин тавр нест. Президентам як одами қаторӣ аст. Президент як нафаре аст, ки ман борҳо гуфта будам ва боз такрор мекунам, як коргари кироя аст, ки масалан мардум барои 4 сол ё 5 сол ё 10 сол интихобаш карданд. Ҳолон ки Раҳмонов ягон вақт президенти Тоҷикистон набуд. Раҳмонов ягон вақт ба воситаи интихобот Ба курсии сазовори курсии раиси ҷумҳур ё раҳбари Тоҷикистон нашудааст. Мо ина хуб медонем. Бо вуҷуди ҳамин, вақте ки ба ин ҳамҳамаю дамдама нигаҳ мекунӣ ва вақте ҳисоб мекунӣ, тақрибан қимати ин тӯй, қимати тӯйи арӯсии Рустам Раҳмонов 1,5-2 миллион доллар арзиш дошт. Ба ҷуз ин, иштирокчи одамоне, ки дар ҳамин тӯй ширкат доштанд, онҳо қисса карда буданд, ки арзонтарин тӯҳфа, ба истилоҳи тоҷики тӯёна, 100 000 доллар буд ва ҳатто баъзе вазирҳо, тоҷирон ва баъзе наздикони Раҳмонов тӯҳфаҳое оварда буданд, ки қиматашон аз 1 миллион доллар ҳам боло буданд. Ва шаби тӯи Рустам Раҳмонов беҳтарин мошинҳо, беҳтарин ҷавоҳирот ва ороишҳо ба армуғон оварда буданд, ки қимати онҳо 150, 200, 300 то 700 000 доллар арзиш дошт. Агар дар ягон кишвари дигар навори ҳамин тӯй дастраси мардум шавад, раиси ҷумҳур, президенти ҳамон кишвар ҳатман бояд истеъфо диҳад, ҳатман. Худи ҳамин кофӣ аст, худи ҳамин тӯй кофӣ аст, худи хароҷоти ҳамин тӯй кофӣ аст, худи гузаронидани ҳамин тӯй кофӣ аст, ки ҳам Раҳмонов ба истеъфо диҳад ва ҳам писари вай. Ва дигар писари қаторӣ нест ва дигар коркуни давлатӣ аст, коркуни бисёр сатҳи баланди давлатӣ аст, ҷонишини раиси яке аз идораҳои бонуфузтарини кишвар аст, бояд истеъфо диҳад, аммо ин тавр намешавад. Ва чизи дигар, дар ин тӯй мо мебинем, ки як бори дигар мебинем, ки ҳукумати Тоҷикистон дар дасти кист. Ёд дорам, вақте ки дар Хуҷанд Раҳмонов раиси Шӯрои Олӣ интихоб шуда буд, худам дар ҳамин ҷаласа иштирок доштам, худам шоҳиди зинда ҳастам. Раҳмонов гуфта буд, ки ман хеш табор надорам, ман як бародари тракторчӣ дорам ва ба касе ман ба касе аз хеш таборонам хеши табори маълумотдор надорам, ки ман барои онҳо вазифа диҳам. Мардум ба ин бовар карда буданд, аммо баъдтар мо дидем, ки ин тракторчӣ дар паси трактори Нуруддин Раҳмонов, бародари Раҳмонов, даҳҳо ва садҳо тележкаҳо буданд. Ва дар ин тӯя мо мебинем, ки аксари мардум аз хонаводаи чӣ ҳастанд? Аз хонаводаи Раҳмонов, аз ноҳияи Данғара ва атрофи он ҳастанд. Чеҳраҳои боз ҳамун чеҳраҳои шинос: Амонулло Ҳукумов, хеши Раҳмонов, раҳбари роҳи оҳани Тоҷикистон, як нафаре, ки 3 сол пеш ба хотири он ки писари наркобаронашро, Рустам Ҳукумовро, дар Москав дастгир карда буданд бо 9 килограмм героин ва суд ба муҳлати қариби 10 сол писари Ҳукумова маҳбас, дар Москва маҳбас карда буданд. Баъдан Ҳукумов тавонист, ки дар чи дар Қурғонтепа ҳавонавардҳо, лётчикҳои русро гаравгон гирад. Як ҷанҷоли байни ду кишвар бархост. Аз ин ҷанҷол пеш аз ҳама муҳоҷирои тоҷик зарар диданд. Ҳамун шабу рӯз ман хуб дар ёд дорам, ки дар Москва садҳо, ҳазорҳо мардуми бегуноҳи тоҷике дошта буданд, депортатсия мекарданд, ба шӯъбаҳои милиса мебурданд, пулашонро мегирифтанд, азият медоданд, таҳқир мекарданд, фақат ба хотири он ки боиси ҳамин ҷанҷол, сабаби ҳамин ҷанҷол писари Ҳукумов шуда буд, Рустам Ҳукумов, ки бо 9 кило героин, боз такрор мекунам, дошта шуда буд. Баъдан ин лётчикҳоя ба писари Ҳукумов озод иваз карданд. Писари Ҳукумов озод шуд, рафт Душанбе ва лётчикҳоям озод шуданд, аммо қариб 3000 нафар шаҳрвандҳои Тоҷикистон дар ҳамун шабу рӯз аз Москва, аз Россия. Депортатсия карда шуданд. Тасаввур кунед, 3000 оила бедаромад монд, 3000 шаҳрванди Тоҷикистон ҷои корашро дар Россия гум кард ва муддати 5 сол онҳо наметавонанд, ки дигар ба Россия баргарданд. Чизи дигар дар бораи ҳукумат метавон гуфт, ки худи ҳамин солам як ҷанҷоле, ки бо поездҳои Тоҷикистон хест, ҳатто дар Россия бо номи «Шайтан поезд» як барномаам шуда буд, ки инам як боиси шармандагӣ ва сархамӣ буд. Аммо ҳукумат мо бинем, ки дар он тӯй мерақсад. Аҷибаш ҳамин аст, ки масалан прокурори Тоҷикистон бояд ки ба шаҳрванд Имомалӣ Раҳмонов ва шаҳрванд Рустами Раҳмон делои ҷиноятӣ кушояд барои вайрон кардани қонуни Тоҷикистон дар бораи танзими маросимҳову маъракаҳо. Аммо мо мебинем, ки дар ин тӯе, ки Шерхон Салимзода ҳамроҳи Раҳмонов, ҳамроҳи дигарон дар ин тӯй фақат менӯшаду мерақсад. Ана ин аст воқеияти Тоҷикистон. Бисёр мардум гумон мекунанд, ки чи аст, гӯе ки барои президент ҳама чиз мумкин аст. Не, президент шоҳ нест, президент шоҳаншоҳ нест. Раҳмонов ки як чӣ буд, як дар як рустои Данғара зиндагӣ мекард, як одаме буд, ки номаш касе намешинохт ва овардан, сари қудрат монданд. Дигар мо мебинем, ки дар ин 20 сол Раҳмонов ба кадом дараҷа расид, ба чиҳо, ба кадом ҳол афканд мардума ва худаш ба чӣ машғул аст. Ё мо мебинем дар ҳамун тӯй Шералӣ Гулов, ё мебинем яке аз раққосаҳои дигар, Ҳасан Саъдуллоев, додар арӯси Имомалӣ Раҳмонов. Масалан, одаме, ки аз кӯчаи, масалан, сохторҳои банкӣ нагузаштааст, одаме, ки, масалан, дар Калхозобод вай буд, мудири як заправка буд, бензинфурӯш буд, бензин мефурӯхт, бензинро ба мошино меоварданд, ино мефурӯхтанд. Имрӯз яке аз сарватмандтарин одамои Тоҷикистон, имрӯз соҳиби вай на танҳо Орионбанк, банке ки одамои дигар ташкил карда буданд, банке ки нафарҳои дигар ташкил карданд, ин банка аз худ кард. Заводи алюминий дар ихтиёри Ҳасан Саъдуллоев аст. Сомон Айр, бузургтарин ширкати ҳавоӣ, дар ихтиёри Ҳасан Саъдуллоев аст ва даҳҳо, садҳо корхонаҳою заводу фабрикаҳое медонем, ки дар ихтиёри Ҳасан Саъдуллоев, раққосаи дигари Тоҷикистон ҳастанд. Ё ин чеҳраҳои ҷавоне, ки мебинед, ин даҳшат аст. Як бадбахтии мо аст, ки масалан Раҳмонов ақаллан ду ё се фарзанд медошт, худоро шукр, худоро шукр мегуфтем. Аммо Раҳмонов нӯҳ фарзанд дорад. Додари Раҳмонов, Нуриддин Раҳмонов, 14 фарзанд дорад. Хоҳари Раҳмонов 13 фарзанд дорад. 13, 14 ва нӯҳ, ин чанд нафар мешавад? Қариб 40 нафар. Ин фақат фарзандҳошон. Қариб 20 нафари дигар ино бо келину домод доранд. Шумо тасаввур кунед, як Тоҷикистони кӯчак ба ин як оилаи бузург, ба ин як хонаводаи бузург намерасад. Мо ҳам оное мебинем, ки фақат мерақсанд ва шарми одам мебояд, вақте рақсҳои ино мебинем, ақаллан рақсиданам наметонанд. دوست بیا جا برا فردا، دوست بیا جا برا فردا. داجستمه مدالیانه، داجون هستمه مدالیانه، بسته بستمه مدالیانه، کانگ بستمه مدالیانه. درون خانم ماه یگانم، درون پاله کرد قنامه، درون پاله کرد قنامه. ای گلا باران گلا گلا باران گلا، درون دالان گلا در روز ریران گلا. ای گلا باران گلا گلا باران گلا، درون دالان گلا در روز ریران گلا. شبی با تصدقه دل مبردی سنما، مرا کشتی بغما، های در دل الما. مهی شب میگذری جلوه نما، خدمات صدقه. مهی شب میگذری جلوه نما، خدمات صدقه. یالا بیا. بزن چرخ بزن جانم چرخ بزن بیشکن خمارم در دلک میل تو را دارم غیر تو آری وفادارم در کنار مرا دورای کنارم مکن تو خار زارم مرا دورای کنارم مکن تو خار زارم چشمانم انتظار مرا مکن تو یار. چشم من دختر بر نرگس جادوی تو بود اندران معیشت گرمی عبادت بودم اندران معیشت گرمی عبادت بودم قبله جان دلم خاکی دبروی تو بود قبله جان دلم خاکی دبروی تو بود. Як лаҳзаи аҷоиби дигар. Раҳмонов на танҳо давлатдориро наметавонад, балки хоҷагидориро ҳам наметавонад. Ҳамин хонаи худаш пеш бурдан наметавонад, як тӯя дуруст гузарондан наметавонад. Шумо худатон мебинед, дар ҳамин сабт ҳаст, дар мобайни тӯй эълон мекунанд, ки ҷигарчи ин раиси радио телевизион Асло Раҳмонов меояд назди ба гӯши Раҳмонов, Имомалӣ Раҳмонов чизе мегӯяд, яъне ба гӯши вай аз рӯи мантиқ мегӯяд, ки ҷаноби олӣ, дигар дер шуд, бояд шаҳу арӯс, яъне келуни умода мо озод кунем ва бо ҳамин тӯй ба охир расонем. Раҳмонов ишора мекунад, тӯй хотима меёбад ва мардум келуни домодам аз ҷошон бармехезанд. Худатон мебинед, дар ин саҳнаҳоя рафтанӣ мешаванд, ки яке як нафар мегӯяд, ки е бародаро, мо ки ҳоло ош ба мардум надодем, ҳоло ширинӣ мардум нахӯрданд, ҳоло ки ягон нафар аз мӯйсафедҳо, ягон нафар аз одамони сину сол дида ба ин навхонадорон роҳи сафед орзу накарданд. Ва тӯе ки қариб хотима ёфта буд, аз сари нав сар мешавад. Ино худатон мебинед. Ин гувоҳи чи аст? Ин гувоҳи он аст, ки ин навдавлатҳо вале ҳамун хони худашонро пеш бурда наметавонанд, маъраки худашонро гузаронда наметавонанд, тӯи худашонро гузаронда наметавонанд, аммо ба дигарон зиндагӣ меомӯзанд. Аммо ино дигар имрӯз ба мардум дикта мекунанд, ки ту чӣ бояд либос пӯшӣ, каблуки туфли як студенти институт чӣ қадар бошад, аз чанд солагӣ масҷид рафтан мумкин аст ё мумкин нест, киро ба ҳамсарӣ гирӣ ё киро ба ҳамсарӣ нагирӣ. Ино на танҳо конститутсия риоя намекунанд, ино на танҳо конститутсия вайрон мекунанд, ино ҳатто мехоҳанд, ки Қуръон, ҳатто мехоҳанд, ки қоидаҳои қонуну қоидаҳои илоҳия тағйир диҳанд. Ин аст имрӯз Раҳмонов. Ош надодем мардума, вай накардем, шаймай куҷо мерав оли бемо? Оли зиёфат аст. Э давлат, ман саросимаш несей, ягон тӯи дигар аст? Не, вай накун. Оли инҷа пирои мо ҳастанд, дуо мекунанд, фотиҳа метиҳанд ҷавонора. Холи ош надодем мо ҳозир. Баъди ҳозир фотиҳа мекунанд бобои мо. Баъди ин оша тез вай кунен десерқатӣ, ду суруди дигар, баъд вай нигоҳ кунед, тез вай кунад хизматгоро, баъд хай шаҳи ма меравад, майлаш, баъд ҷавоб медиҳем. Шаҳра мо ҷавоб надодем, ҳеҷ ҷо намераванд. Ишора кардан ишора ки кард? Нодуруст. Камтарак саросима наши, ҳар командир наши, нигоҳ кунем дора. Хоме? Ва аввалин бор шумо мебинед, ки Имомалӣ Раҳмонов на танҳо раққоса, балки як овозхони беҳтарин ҳам ҳаст. Вақте ки овозхони Раҳмонов мебинем, воқеан чӣ хеле ки мегӯянд, агар дар ягон толор хоҳе ки мардум гурезанд, бояд як овозхони чи бадрафтор, овозхони бадсигол ва овозхони зиштовоз сарояд, ки дигар мардум гурезанд. Воқеан вақте ки Раҳмонов микрофонро мегирад ва мехонад Тоҷикистон аз ман аст, бовар кунед, шарми одам меояд. Тоҷикистон با همه درد و دوایت از منی. گذشتی دور با این روزهایم از منی. ابتدا شد از همان روز که با همان صبحی نگویی پرسی آید از منی، از منی. بله. روزی نقشه پرده ها کی سینه ها دریا دیدی، با خروشی روزهایی پر سقایت از منی. حالی با آید هم نوا باشد مدام، با دلی پهنا و پاک و مصطفایت از منی، از منی. بله. گر بمیرد یک تنی تو من میمیرم آن زمان، با همه سوز و گدازت با صدایت از منی. گر بمیرد یک تنی تو من میمیرم آن زمان، با همه سوز و گداز و با صدایت از منی. جاویدانی های نسلت جاویدانت کردن، با همه فرزند هایی جان فدایت از منی. تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی، از منی. تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی، از منی. تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی. Давлатманд ҷамъбаст кунад. Хоб. Баъзе одамо мегӯянд дар ҳамин 21 сол Раҳмонов хеле пеш рафт, бисёр чизҳое омӯхт. Бовар кунед, ҳам як зарбулмисоли каме дағал ҳаст, ки ҳамон агар маркабро ба ҳаҷ барӣ ҳам боз ҳамон маркаб мемонад. Вақте ман ҳамин тӯе дидам, бо як бор ба хулоса омадам, ки ин навдавлатҳо Ин навсафарҳо, ин навраҳо, ин нодидаҳо ҳанӯз дар ҳамун сатҳе ки доштанд, аз ҳамун сатҳ берун нашуданд, аз ҳамун доира берун нашуданд. Ва боз як бори дигар, чаро мо дар бораи ин тӯй гап мезанем? Ин тӯй тӯи як нафари муқаррарӣ нест. Боз як бор такрор мекунам, ин тӯй тӯи раиси ҷумҳур аст ва худи шумо мубинед, ки ин тӯй чӣ тавр мегузарад ва ба чӣ меанҷомад. Мо як чеҳраҳое мебинем, ки ягон муқаддасот надоранд, як чеҳраҳое мебинем, ки дарду ғам надоранд. Оё дар як кишваре, ки кӯдаконаш аз гуруснагӣ мемуранд, оё дар кишваре, ки ҳатто дар баъзе хонаводаҳо кӯдакон нони серӣ намехӯранд, дар беморхонаҳо дору нест, даво нест, ба ин хел ҳамҳамаю дамдамаҳо ташкил мекунанд? Биёд, як бор дигар рӯ мебиёрем ба ҳамин қонун дар бораи ба танзим овардани тӯю маъракаю маросимҳо. Бубинед, масалан, инам як роҳи боз порагирию порахӯрӣ ба ҳамун чи аст, коркунои давлатӣ. Масалан, як одами бечора агар тӯй кунад, бояд аввал равад иҷозат гирад, баъд бояд як намояндаҳои одамои комиссия биён ҳисоб кунанд, ки ту чӣ харидӣ, чӣ фурӯхтӣ, чӣ ният дорӣ, чанд нафар меҳмон иштирок мекунад. Баъди ин бояд бубинӣ, ки бояд ҳатман ба оно пора диҳӣ, барои оно зиёфат кунӣ ва хароҷоту дарди сари зиёдати дигар. Ва дар ҳамун қонун навиштааст, ки тӯй бояд 3 соат давом кунад. Аммо танҳо сабти наворе, ки мо дар дасти мо дорем, баъди бурида шудан, баъди ихтисорҳо қариб 5 соат давом мекунад. Ин чи аст? Ин ноэҳтиромӣ на танҳо ба қонун, балки беэҳтиромӣ ба ҳаққи мардум аст, ба ҳаққи шаҳрвандо аст, ба ҳаққи мардуми Тоҷикистон аст. Ё вақте мо мебинем, ки масалан дар як бинои давлатӣ, бинои давлатӣ, биное, ки унҷо бӯстонсарое, ки дар унҷо бояд меҳмонҳои давлатӣ қабул карда шаванд, Раҳмонов тӯи шахсии худашро мегузаронад. Ман бовар дорам, ки Раҳмонов ягон тин, ягон сомон ба ин тӯй сарф накардааст ва ҳатто барои иҷора ҳам пул надодааст. Чаро Раҳмонов ҳуқуқ дорад, ки ё Рустам Раҳмонов, як чиновник, як коргари давлатӣ, ҳуқуқ дорад, ки тӯяша дар қаср, дар қасри давлатӣ мегузаронад? Чаро? Чаро прокурори Тоҷикистон ба Раҳмонов, ба шаҳрванд Раҳмонов ва ба шаҳрванд Рустам Раҳмонов делаи ҷиноятӣ мекушояд? Чаро мо хомӯшем? Чаро Раҳмонов метавонад, ки дар тӯяш қариб 100 нафар овозхону ромишгару раққосаҳое биёрад? Ин дар куҷо, дар куҷо ин навишта шудааст? Ва чизи дигар, дар ҳамин 20 сол дигар Раҳмонов ва хонаводаи Раҳмонов одат карданд, ки ҳар коре хоҳанд мекунанд. Гӯё ки чӣ хеле ки вай ҳамроҳи ҳофизи дӯстдоштааш Парда Қосим месарояд: «Тоҷикистон аз ман аст». Не, Тоҷикистон аз шумо нест, ҳатто Данғара аз шумо нест, ҳатто колхози Ленин, ки Раҳмонов чандин солҳо роҳбараш буд, аз шумо нест. Ҳатто трактори Нуруддин Раҳмонов аз шумо нест. Шумо ки ҳеҷ надоред. Шумо бояд бо моҳона зиндагӣ кунед. Ва агар шумо дуздӣ накарда бошед, ва агар шумо фиреб накарда бошед, ва агар шумо макр накарда бошед, пас аз куҷост ин пулҳо? Масалан, президенти яке аз бузургтарин кишварҳои дунё Обама, президенти Русия Путин, канцлери Германия Меркел, ягон нафаре аз онҳо наметавонад, ки ба ин дараҷа, ба ин ваҳму воҳима, ба ин қадар харҷу хароҷоти зиёд тӯй гузаронад, тӯй кунад. Ин ҳоло чизе ки мо дидем, як қатра аз баҳр аст, як қатра аз баҳр аст. Мардум фаромӯш накарданд, вақте ки Раҳмонов яке аз духтаронашро ба шавҳар дода буд, аввал дар Душанбе тӯй шуд, баъд аз Данғара. Дар Данғара қариб 1 гектар заминро тахта зада буданд, тахтапӯш карда буданд ва дар он ҷо мардумро ҷамъ карда буданд. Мардум ба хотири чӣ ҷамъ карда буданд? Мардуми зиёда. Он вақт ҳоло Раҳмонов пули зиёда надида буд, ҳоло кисаҳош пур нашуда буд. Ба хотири он ки мардум тӯёна биёранд. Ва ҳамун замонам яке аз вазирҳо ба ман нақл карда буд, ки пешакӣ эълон карда буданд, ки касе ки тӯҳфааш аз 100 000 доллар кам бошад, ба тӯй набиёяд. Тӯёна 100 000 доллар. Инам як ҳамин тӯёнаам як навъи пора аст, як навъи ришва аст. Масалан, дар бисёр кишварҳо агар тӯҳфа ба раҳбари давлат ё ба хонаводаи раҳбари давлат беш аз 200 ё 300 доллар бошад, уна ҳатман ба хазинаи давлат месупоранд. Шумо дар куҷо дидед кани он мошинҳое ки ба Рустам Раҳмонов ҳадя карданд, тӯёна доданд ва қимати онҳо 150 200 ҳазор долларӣ буд? Ҳоло мо ягон дашро мебинем дар гаражи ҳукумат? Оё мо дидем, ки аз телевизион нишон дода бошанд, ки ана ин тӯҳфаҳои тӯи Рустамҷон буд ва аз баси қимати инҳо гарон буд, мо ина овардем, супурдем ба давлат? Кани вақте ки Раҳмонов дар бораи инсоф гап мезанад, дар бораи виҷдон гап мезанад, дар бораи коррупсия гап мезанад, дар бораи ғоратгарӣ гап мезанад ва худаш ба худаш раво мебинад, ки ба худаш ва аҳли оилааш раво мебинад, ки чунин рафтор кунанд, кӣ ба онҳо бовар мекунад? Онҳо дигар фаромӯш карданд. Барои онҳо дигар мафҳуми тарс нест. Барои чӣ? Барои ин ки 20 сол, дар ҳамин 20 сол онҳо ба беҳаққӣ, беҳуқуқӣ, ба бенизомӣ, ба шикастани қонун одат карданд, хӯ гирифтанд. Дигар ҳар коре хоҳанд мекунанд. Ва боз дар қасрҳое ки аз хуни кӯдакони шумо сохта шудааст, ва боз дар қасрҳое ки бар ивази меҳнати ҷонко, бар ивази марги бачаҳои шумо сохта шудааст, ва боз дар қасрҳое ки хишти он аз оби чашми шумо гудохта шудааст, онҳое хел тӯи маърака мегузаронанд ва онҳо месароянд: Тоҷикистон аз ман аст. Азизон, то кай мо тоқат мекунем, ки як хонавода як кишварро тасаввур карда бошад? Бовар кунед, Муаммар Қаззофӣ ин корро накардааст, Саддом Ҳусайн ин корро накардааст, ягон диктатор ин корро накардааст. Дар бисёр кишварҳое ки диктаторӣ ҳастанд, роҳбарошон нисбатан одил буданд, роҳбарошон нисбатан як ҳақталошӣ доштанд, адолатпарварӣ доштанд, камбағалпарвар буданд. Масалан, озодиҳои сиёсӣ набуд, лекин як адолат буд. Дар Тоҷикистон чӣ? На озодии сиёсӣ аст, На озодии шахс аст, на озодии интихоб аст, на озодии виҷдон аст, на озодии сухан аст. Фақат мо як озодӣ дорем: озодона мурдан. Дигар тамоми намуди озодиҳоро Раҳмонов ва ҳукумати Раҳмонов аз мардуми мо рабуданд. Барои ҳамин боз як бори дигар худатон ба ҳамин чеҳраҳо нигаред, худатон ба ҳамин рақсҳо нигаред, худатон ҳамин фарёдҳое ки баъзан уллоси гургро ба хотири одам мебиёрад гӯш диҳед ва боз ва худатон хулоса кунед. Ман дигар чизе намегӯям. Ҳамдиёрони азиз, дар хотимаи барнома мехоҳам ки миннатдории худро ба раиси радио ва телевизиони Тоҷикистон Асадулло Раҳмонов баён кунам, зеро маҳз бо зеро маҳз Асадулло Раҳмонов гарчанде бо нархи гарон бошад ҳам ин наворро ба ҳамсафони мо, ба ихтиёри ҳамсафони мо дод ва мо тавонистем ки ин наворро ба диққати шумо расонем. Дигар худо ҳофиз, то дидор. Як ҷаҳон ташаккур.